Senin bahçe coşa بگیرم şey tamam بگن مردم او سوپر معلم بلا ذکر چیکه سوال معلم بگو بال صبرم بیا معلم بگو بهونه میکنی اون رو دست بهونه میگه اون به بهونه میگه معلم ذکر بو مرا کتون شونده نیوزی ای انا چرا های که بیا بگو من ذکر فرات که بیاره با سوال چرا خشمه پرده معلم خشمه پرده بچه او سو بستی معلم نظر فرخ زده که رخت دیگه نیست خودت شده خودت معلم اورم ببین به معلم به چی بمیزنه آخه معلم براو سه بچه ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародарои аҳли ислом аллоҳ ҳифзтон кунад видеоро алҳол дидин шумо чӣ гапае як чизе да мисол ҳайрон мешавам ба худо ма намефаҳмам дина дар ҳамун парвиз тв дидам ҳамин талабаи мактаба мисол гирифтия мисол муаллим задайда ака ман намегӯм ки мисол талаба гуноҳ накарда ягон чи не ки ба ҳар ҳол мисол хелӣ задан не охи задай мисол ҳуш пуши кӯдак нест дар замин афтидагие авачак якамтар нигоҳ кардан дар корае мо фарзандоро гуфту гапо роӣ мекунем ки бихонанд тарбия бигиранд таълим бигиранд мисол дар мактаб ячи биомӯзанд не ин ки роишон кунем бизанешон ҳуш пушон буре дар бехи девол ховай гирифта оша пидистиян шумо ина диден мисол видеора ха иншаалло фикр мекунам ки обязательно мисоли маълима ё и ҷазошаку мегира барои корош не ки бояд ихи пасупад намекард и кори хуб неста ина бо фикротонро бинависем бародар азиз дар куҷо рост мисол ту бачата роӣ мекунӣ мактаб мезанаш меғила бехи деволаш мерава худои рӯз накарда ямхи бизанаш бимбира и чӣ кор мекунӣ ба чӣ меша ина ҳаятаму дар кор неста якамтарак фикр кунед мисол ман медонам ҳо талабаанд ту як таи ва ё 30 касанд мисол против 30 кас як нерви мисол ҳо асабӣ мешавӣ мисол вай мешавӣ ха ягон химчака ягон чӯб ягон чӣ қати бизанаш дар адаб биште мисол ихи дигар не ки мушапи ту кадагииш меган унҷо хондум вай байҳуш рафтае дар кор нестае мо шуморо мефаҳмем мо мевақт мехондем мезадан конечно хай чӣ кор мекунӣ хеле намезадане ки бизанан шуд биравӣ тоба кунам аллоҳ ҳифзтон кунад хай фикр мекунам ки иншаалло будущ так не будет да иншаалло асри 21 бародарои ман падаро модарои азиз асри 21 набояд ихе бошад алло нигаҳбонтон ҳамин гап доштум ман тамом дига чи не салому алайкум